Муҳиддин Асадуллоев. аз кӯдакӣ балечик будам ба Расул Боқиев. бештар ба ки монанд будан мехоҳед? Падар мебошад ки Шеров Масуди Аҳмадзод. як хел удам да маххуле хел удам да маххул нест. Эмомали Нурали обиҷе бу маро пасудид кардан. Бо он хелам робитаи дӯстӣ ҳам доред ба фикрам. Баъд одам инсон боша, инсони хуб. аз ҳама зудокорон ҳамин хӯна мешавад ки аз шумо шуд. Кор мегӯяд хирак намехӯрад. вақте ки шумо ба бинбар мебароед чӣ эҳсос мекунед? Кайф мекунӣ ки Салом Маҳмадбеков ки ман ба он мехоҳам ки як бор гӯшӣ мегирам. дар таърихи зудои Тоҷикистон киро беҳтарин месобед? Беҳтаринош Асадуллоев Муҳиддин. байни се нафар якташа интихоб киро интихоб мекардед? салом дӯстон, умедворам ки сеҳату саломат ва воқеан ҳам настроени хуб доред. имрӯз ба меҳмонӣ ё дар меҳмонии Формула 55 қарор дорад чемпиони ду каратаи Осиё байни наврасо ҷавонон, чемпиони ҷаҳон байни ҷавонон ва дорандаи нишони тиллои гранд-слами душанбе оид ба зудо Муҳиддин Асадуллоев. байни ҷавонон дар чемпионати охири ҷаҳон шумо воқеан ҳам як ҳунарнамоии ҷолибе кардед. як сол тамринҳоро дар зуборҳо дар давлати Россия дар Монголия ки ман машқҳоро гузаронда будам, ман хеле ба боварӣ метавонистам ки дар он ҷо рафта медали тиллоро ба даст овардам. Спорт аз мешавад ки бох дорад, бур дорад ки мо хеле машқҳоро сахт дида будем. Бо Фотеҳ Маҳмадбеков устод рафта сазори ҷои аввал шудем. ҳар вақте ки дар мусобиқаҳо иштирок мекунӣ, аввалин нобаста аз он ки шумо шикаст мехӯред ё бурд мекунед, аввалин нафаре ки ба шумо занг мезанад ки аст? Падар мебошад ки хай моро ки мотиватсия аввалин моро ба машқ бурда буд. Падар буд ки он худаш пеш гӯшӣ мегирифт дар гӯшингҳои майдонҳо миллӣ мегирифт ки хай мега ки шумо бояд хато накунед. Мега шумо уже 5-10 сол шид машқ мекунед, бояд шумо я университетаро бояд 5-10 сол дар шумо буд мекунед. ҳар рӯз баъд аз суҳбатка моро мепурсад ба бародарам ки чӣ хел шуд суҳбатко. чӣ хел аз як нафаре ки човандозӣ мекард, дӯстдори асп аст, гӯштингир пайдо шуд? Амакам гӯштингир буд. Падарам хай дар майдонҳо гӯштӣ мегирифт, не ки асосан он човандоз буд. Бархай бародаронам 4-5 бародарам ҳамаш гӯштӣ мегирифтанд. И бародари аз ман калонтар, он ҳам дар шаҳри Кӯлоб қаҳрамонӣ вазни 78 кило он чемпиони республика шуд. Он ҳам хеле гӯштингири хуб Халилзода Субиддин. дӯстдории ӯ ба варзиш буд ки фарзандошам роҳи варзишро пеша карданд. бахусус шумо дар гран-при дар чемпионати ҷаҳон вақте ғолиб мешавед, ин на танҳо ифтихори як падари шумост, балки ифтихори тамоми мардуми тоҷик аст. вақте ки шумо ба минбар мебароед чӣ эҳсос мекунед? хай дами перистал мебароед, уже эҳсосош бо дигар хел мешавад. файқи ҳамун суруди миллии парчамо мебинед, парчами Тоҷикистон баланд мебарад, ашк шодӣ медидем. мо кӯшиш мекунем, заҳмат мекашем ки на танҳо дар ҷавонон, дар калонсонҳо ҳам медали тиллоро ба даст оварем. Дар Тоҷикистон ҳозир ягон кас медали тилло надорад аз калонсолон дар гӯштинги зудо. Эмомали Нурали дуюм ҷо дорад, Сомон Маҳмадбеков, Тимур Раҳимов, Расул Боқиев се медали биринҷи дигар аст. кӯшиш заҳмат мекунем ки танҳо медали тиллоро ба Тоҷикистон биёрем. пас аз ҳамин чемпионати ҷаҳоне ки ба анҷом расид, шумо дар рейтинги ҷаҳонӣ байни ҷавонҳо аллакай ба дуюм баромадед, зинаи дуюм. ин аз статистика аз AIGF аст, Федератсияи байналмилалии ҷудо мегӯяд. ҳамин рейтинг то чӣ андоза ба шумо муҳим аст? рейтинг кадме пештар бошад, он ба бозиҳои олимпӣ сафарбар мегардад. хай ин касе меҳнату заҳмати бисёр мекашад, он ба он муяссар мешавад. Шеров Масуди Аҳмадзод, шумо дар вазни 73 килограмм ҳастед. инро ҳар нафаре ки ҳоло тамошо дорад, яъне дар бозиҳои олимпӣ, нобаста аз он ки Тоҷикистон чӣ қадар варзишгари хуб дар як вазн дорад, бояд якташ ба бозиҳои олимпӣ биравад. ҳамон ҳам ин гуна аст ки ҳар нафари онҳо дар радабандии IGF, яъне Федератсияи байналмилалии ҷудо, аз ҳама имтиёзҳои бештар ҷамъоварӣ мекунад. дар тӯли 4 соли ҳунарнамояш дар мусобиқаҳои гранд-сламу чемпионати ҷаҳон, дигар турнирҳои сатҳи баланд, ҳамон метавонад ба
чемпионат ба бозиҳои олимпӣ роҳ биёбад ё роҳхат бигирад. Хулас муборизаи шумо аллакай шурӯъ шудааст. уже бо 2026 мешавад ки ин ҳам азиатские игрӣ мебошад, чемпионат ҷаҳон. ба азиатские игрӣ як кас сафарбар мешавад. дар чемпионат ҷаҳон общий аз состави Тоҷикистон 9 нафар иштирок кунанд. Хай бо тренерҳо медонанд ки дар кадом вазн ду нафари одам бимонанд. японсо мегуфтанд аввал мардуми тоҷик камтар бигем метарсиданд, ка уже озига японсо аз тоҷикон метарсанд, мебинанд ки тоҷикан уже метарсанд ки тоҷик гӯштӣ мегиранд. дар вазни 66 килограмм ду варзишгари хуб дорем. Эмомалӣ Нуралӣ, Обиҷебов. 73 килограмм мумкин ки 2026 ду нафарӣ монанд. аз миёни чеҳраҳои маъруфи зудои ҷаҳонӣ чӣ фарқ надорад, гузаштаҳош бошад, ҳозираш бошад, бештар ба кӣ монанд будан мехоҳӣ? аз гудакӣ балечик будам ба Расул Боқиёв. Хай ҳозираша ба Сомон Маҳмадбеков ки яке аз беҳтарин легендарам бигем мешавад ка бисёр варзишгари хуб аст. ҳам инсони хуб аст, ҳам варзишгари хуб аст, ҳама тарафа. бо он хелам робитаи дӯстиам доред ба фикрам. дар як клуб машқу тамрин мекунем. Он ҳам бисёр инсони хуб мебошад. Обиҷебов, Эмомалӣ Нуралӣ. бисёрам як нуқтаи хуба инҷо ишора кардед. гуфтед ки дар баробари варзишгари хуб будан инсони хуб аст. воқеанам чӣ қадар лозим аст ки одам бояд пеш аз он ки мисол як варзишкор аст, намедонам табиб аст, як ронанда аст, хулас ҳар як ихтисос ба худаш боз мақсад ки мавзӯи худша дорад. аммо чӣ гуна инсони хуб будан ин маънии дигар дорад? варзишгари хубам ҳам боша, аввалин бояд одам инсон боша, инсони хуб ки ба ягон кас ба диш нараса. наврасон меоянд ки мепурсанд ки ака чӣ хеле кардан, дар чӣ хеле шидаам, хеле ман ҳамашро мефаҳмонам ки ин хел кардан дар кор, ин хел кардан дар кор. мақсад ягон сир асрор надоред, шумо мехоҳед ки дигарон ҳам мисли шумо натиҷаи хуб. ака ягон сири чи пинҳонӣ ҳам нест. ами кадме сахт меҳнат мекунад, заҳмат мекашад, қаҳрамон мешавад. ғалабаи шумо дар гранд-слами душанбе 2025 воқеан ҳам барои бисёриҳо як ғалабаи ғайриоддӣ шуд, чунки аз дигарон интизор буданд, хусусан дар вазни 73 килограмм, аммо шумо дар онҷо ҳамаро ба ҳайрат овардед. дар бораи ҳамин мусобиқа ва дар бораи худи иштирокатон дар гранд-слами душанбе чӣ таассуроте бардоштед? пеш аз якум гранд-слами ман иштирок кардам дар Баку буд ки ман якум схватка дар онҷо мағлуб шудам. баъди 2 ҳафта мо дар давлати Озарбойҷон зубор гузарондем. баъд омадем дар давлати Ӯзбекистон, боз гранд-слам буд ки ман дар онҷо машқу заҳматро хеле сахт дида будам. якум ҳарифи ман аз Қазоқистон буд, ман онро мағлуб кардам. дуюм ҳарифи ман Шаҳром Аҳадов буд ки онро мағлуб кардам. вақти финал ман бохтам. барои ҷои сеюм франсуз Гобердро мағлуб кардам, не ки манро надода буданд. пасудид кардан. манро афтода нашудам, омадам бо машқҳоро сахттар дидам. дар гранд-слами душанбе тайёро хеле хуб буд. фақат ман мегуфтам ки дар пеши мухлисои ватанӣ, дар пеши падар, ҳама дар онҷо буд, авлод, ки ман мегуфтам ки ман дар онҷо бояд чемпион шавам. хай тавонистем ки чемпиони гранд-сламам шудем. дар ҳамун гранд-слами душанбе ёд дорам бо Шеров гӯштин гирифтед. чӣ гуна пирӯзии шумо бар Шеров даст дод? Абубакр Шеров яке аз беҳтарин гӯштингиҳои беҳтарин мебошад. хай мо бигем ки меҳнатро зиёд карда будем. намедонам ки хай ман онро тавонистам ки дар онҷо мағлуб кунам. хай машқҳои ман хеле хуб буд. ман боварӣ доштам ки бояд ки ман қаҳрамон шавам. пеш аз онам ягон маротиба бо Шеров гӯштӣ нагирифтам? не, якмин бор ки дар ин гранд-слами душанбе буд ки ман онро мағлуб кардам. муносибати шумо чӣ гуна аст? не, муносибат дӯстона, ягон муносибати бадӣ надорад. ин спорт аст, хай бурду бохт дорад. фаворитҳои вазни 73 килограмм, ҳарчанд дар боло бисёр гуфтем аз Тоҷикистон, ба ғарз аз шумо Масъуди Аҳмадзод, хуб Беҳрӯзи Хоҷазодро ҳисоб мекунем ё аллакай тамом дар вазни 73 нест? фикр мекунам ки он уже вазни 81 кило гузаштааст. хутона як лаҳза мураббӣ кунед. 3 нафар: Муҳиддин, Шеров, Масъуди Аҳмадзод. кадоме аминро ба мунтахаби Тоҷикистон даъват мекардед? дар федератсияи Россия мо будем қариб дар як вазн 10 нафар 15 нафар ҳастанд ки хай мураббиҳо қариб 10-15 кас мебошанд.
мебинанд ки кадме фаъол ё як мусобиқааш медиҳанд ки дар он чӣ хеле гӯшинг мегирад, ду нафари дар ҳар ҷо мебинанд ки кадме гӯшинги хуб мегирад, онро рақами як медонанд онҳо. фаҳмидам ки шумо метавонед ҳар сешро истифода кунед. ҳар сешро истифода кунед. Ки ба шумо як нафар интихоб мекардам, мегуфтанд ки нами байни 3 нафар якташа интихоб кун. Киро интихоб мекардӣ? масалан шумо беҳад техникаи хуб доред. аз ниҳои ман ҳамчун як мухлис мегӯям, ман зудора бошояд он қае ки шумо мефаҳмед намефаҳмам. Шеров бисёр дар партер хуб гӯштин мегирад. аҳмадзод фикр мекунам ки қувваи ҷисмонияш зиёд аст. намешуд ки аз байни ҳамин 3 нафар беҳтариношро ҷудо кунӣ ва як гӯштингири хуб кунӣ. беҳтаринош Асадуллоев Муҳидӣ. шумо аз мусобиқаҳои байналмилалӣ IGF дар сайти мо дуромада дидем, дар маҷмӯъ шояд бисёр бошад, аммо баъзеашро ба инобат нагирифтанд. 8 медал аз мусобиқаҳои расмӣ доред. мегӯяд IGF аз ҳамин 8 медал 5 тои он тилло мебошад. ягон нуқра нест ва биринҷӣ доред. Як биринҷӣ дорам. Биринҷӣ доред. нишондодҳо хеле хубанд. ҳар вақте ки ба финал баромадед ҳатман ғалаба кардед. фарқ надорад ки ҷопон аст, узбек аст ва ман фарқ надошт ки ман бояд ғалаба мекардам. фикр фақат дар медали тилло мебуд ки суруди миллии Тоҷикистон бояд парафшон мешуд. пас аз қаҳрамони ҷавон шудан баргаштед, чӣ гуна пазироӣ буд, ҳавасмандӣ буд ё ягон дастгирӣ буд ё чизе набуд? Не, яка хеле буд. раис Исмоил Маҳмадзои маро занг зада ба ман хай гап зад, хеле мода мотиватсия мешавад ки моро дастгирӣ мекунанд, нигоҳубин мекунанд ва мо чӣ мешавад, мотиватсия мешавад. ози дар бораи мактаби зудои Тоҷикистон, Узбекистон, Ҷопон, албатта ин Ҷопон сатҳи мактаби тарбияш баландтар аст ба фикри ман. барои шумо кадом мактаб бештар писанд аст? мактаби Русия ба ман маъқул аст, ки зборҳо мо дар он ҷо будем, беҳад тамоми шароитҳои рӯи бигем ки ин баъзае доранд ки дар ягон рӯи дунё нест аст. гуфтед ки дар Русия будед ва он ҷо ҳам тамрин мекардед. ба ҷуз аз тамрин боз ягон кору мехондед, ягон кор дигар машғул ҳастед? Не, ман фақат танҳо варзиш, саҳар бегаҳ. ман дар Тоҷикистон дар 3 курс мебошам, дар донишгаҳи тарбияи ҷисмонӣ. услуби гӯштингирии шумо чӣ гуна аст? бештар ба такя мекунед ба қувваи ҷисмонӣ ё техникӣ? ҳар кас ҳар хел гӯштинг мегирад. бахча як карони ду карони дорад ки бояд чикор кардан дар кор. ин зудо худаш як омӯзиш аст. як рӯз пеш мефаҳмӣ ки хати ки ғалдагӣ медрои уро тамошо мекунӣ, аз интернет тамошо мекунӣ ки он чӣ хеле гӯштинг мегирад, ё чап мегирад ё рост мегирад. шояд ягон нафар дар зудокор дар рӯи ҷаҳон бошад ки шумо яхад мехостед як бор ба ҳамон гӯштин бигиред, таҷриба кунед ки ӯ чӣ гуна гӯштин мегирад ё чӣ гуна қувват дорад. ҳамин ҳозир мехоҳанд ки ба Ҳидоят Ҳайдаров, ки он чемпиони ҷаҳон ва олимпик чемпион мебошад, ин дар Абу-Даби заявка шудааст ки ман ба он мехоҳам ки як бор гӯштин бигирам. хуб, дар ин мавзӯъ як бор гуфтем, шумо саволда хуб аниқ ҷавоб нагардонед. Сомон гуфтем, Расул Боқиев гуфтем, дар таърихи зудои Тоҷикистон киро идеал месобед ё беҳтарин месобед? Сомон Маҳмадбек. барои чӣ маҳз Сомон ё ки Расул не, Темур не, боз чандин нафар дигар аст? Сомон Маҳмадбек чемпиони ҷаҳон байни ҷавонон, сеюм шудагӣ дар чемпионати ҷаҳон, бозиҳои олимпия ҳам сеюм шудагӣ,
чемпион азиатские игры ин бигем ки аз ҳама дар Тоҷикистон аз ҳама результати баланд Сомон Маҳмадбеков додааст. барои ҳамин Сомон Маҳмадбеков. хуб, шумо низ ҳаводорони гӯштини ҷудо дар комментария бинависед ки агар шумо мебудед киро интихоб мекарден беҳтарин варзишгари зудокори Тоҷикистон дар тӯли таърих, гӯем хато намекунем. бозиҳои олимпии навбатӣ дар соли 2028 дар Лос Анҷелес мегузарад. он вақт шумо ба фикрам ё 23 ё 24 сола мешавед, ҳамин нест? айни ҳунарнамоӣ, айни ҷиллои ҳунари шумо аст. чӣ нақша ва чӣ ниятҳо доред то ин замон? чизе насиб бошад, мо аз мо фақат ҳам машқу тамрин мебошад ки мо онро дар сатҳи олӣ мебардорем. хаз Аллоҳ чизе хоста бошад. мебинам ки дастони шумо ҳамаш тавре мегӯям мазоли шуда. инҷо пайи ҳамон қапидани кемано аст ба фикрам. аз ҳама зудокорон ҳамин хуна мешавад ки аз шумо шуд. дар Гранд Слам гран-приҳо гӯшӣ мегирад. хиёл мекунам ки ҳама дастонашон ҳам хеле мебошад. ин роҳи табобат дорад ки бо ҳамин мемонад ё ки гӯшҳои шикаста барои муд шидасозӣ яхе нафаро ва умуман ягон намуд варзиш ҳам машқ намекунем ки гӯшҳоишон шикастанд. омилиш дар чие ман намедонам. манам ака намедонам. аз мо дами партер ҳамин мешиканад. хай ҳар кас ба худаш яхел одам да маъқул, яхел одам да маъқул нест. не ки Муин Ғафуров дар як суҳбаташ гуфт ки ин гӯши шикаста дарди сар аст. бале ака, ҳамн гӯши шикастагӣ набошад хубтара, ҳам хушрӯай ҳам тарафа. дар зимистон меган ях мекуна, одам намефаҳма ки гӯшаш хунук хӯрдааст, чи хеле як чизе ҳаст ки ҳича намефаҳми ака. хиёл мекунам хирак намехӯрад, чи хеле. ва оное ки беҳуда нами гӯшҳои худшона мешикананд ва нишон медиҳанд ки ин як муда я зебогия, чӣ мехоҳӣ бигӯӣ? ҳеҷ нест, нашканед гӯшотона. хеле гӯш ҳаста ки намешикана, хеле ки сразу дами партер мезана мешикана. хеле одам бо худаш мерав дар дахтар мешиканаш. воқеан амуро ман оз гуфтаистам ки бисёриҳо ози бо як утоқ пайдо шуда реклама мекунанд ки биёед мо гӯштотона мешиканем. фикри ман ҳамин ки вақте ки ту варзишгар нестӣ, ягон қувваи ҷисмонӣ, энергия дар ягон самти варзиш ҳаракат надорӣ, барои чӣ бояд гӯшта бишиканӣ? дар кор нест ҳами гӯшканӣ, ҳами бигем ки бо азоб метавами варам мекуна, бояд хунша бигирӣ. вообще хиёл мекунам ки ман дар кор нест ҳами. бисёрам ҳами чӣ хеле ҳаста, ҳам хеле беста, ҳами чизера ки. хуб дӯстон, фаҳмидед, беҳуда гӯши худро нашиканед. ин ягон фоида надорад ва ин шуморо зебам намедиҳад. беҳтараш ки бо ҳунарнамоӣ, бо ҷилло, бо меҳнату заҳмат бештар муаррифгари давлат бошед ва фикр мекунам ки аз ҳазор бор беҳтар аст аз гӯши шикаста. муҳиддин, дар бораи таҳсилӣ чӣ напурсидем? дар куҷо таҳсил мекунӣ ва кадом ихтисос дорӣ? ман донишҷӯи донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ мебошам ки ба номи Саимии Раҳим, ки ман сеюм курс дар он ҷо мехонам. хуб, ҳанӯзам фикр мекунам барвақтай? не ки пас аз анҷоми карияи варзиштон шумо ҳолам мегӯед ки дар камтар фикр мекунед ки ман бояд чӣ кора бошам ё кадом касбу ё кадом шохада меравам? ака ҳози ман вообще фикр намекунам. фикр фақат дар бозиҳои олимпӣ мебошад ки ман бояд дар он ҷо иштирок кунам, парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. барои иштирок дар як мусобиқа чӣ қадар маблағ сарф мекунӣ? тақрибан як хеле мусобиқа мешавад ки 3-4 ҳазор доллар, як хеле мусобиқа мешавад ки камтар, $1000, $1500, ҳар хел ака расход мешавад. ҳар хел расход мешавад. ҳама ин расходҳо аз ҳисоби кист? ака мешавад ки аз ҳисоби худамон, як хеле вақт мешавад ки бисёртар аз ҳисоби федератсия мешавад ки моро равон мекунанд. як хеле вақт мешавад ки аз ҳисоби худамон. ташаккур барои як суҳбати бисёрам самимӣ. ширкати Формула 55 дар доираи проекти Тоҷикистон ба пеш ба шумо ҳам як грамотаю ифтихорномаи махсус барои нишон додани натиҷаҳои хуб дар мусобиқаҳои байналмилалӣ. фикр мекунам ки ин натиҷаи охирини шумо нест. боз дар ҳамин гуна майдонҳо боз ҷилои ҳунар мекунӣ. ҳамзамон 10,000 сомон ҳамчун тӯҳфа барои ғалаба дар чемпионати ҷаҳон ба шумо тақдим мекунам. раҳмат ака. хай ки мо бо кӯшиш мекунем, заҳмат мекашем ки бо парчами Тоҷикистонро баланд бардорем.
хай ин ба як кас муяссар намешавад ки чемпиони ҷаҳон шудан. хай барои мо бо як мотиватсия шид ки моро қадрдонӣ кардед ака. раҳмати калон. саломат бошед. бинандагони гиромӣ, дӯстони азиз, инак суҳбате доштем бо чемпиони ҷаҳон байни ҷавонон, чемпиони осиё байни ҷавонон, ғолиби гранд-слами душанбе Муҳиддин Асадлоев. То дидори навбатӣ боз дигар варзигароам ҳатман даъват мекунем ва ҳамагӣ гуна мукофотҳоро тақдим месозем. хайр.